дар давраи пеш ман намедонам ки домодам интихоб набуд. Модар мегуфт тайёр шав бачем, ин ҳафта туй. Домод як ҳафта фақат хонаримон кунӣ, оа кунӣ, ҳезум кафонӣ. Баъд як 06 буд ми Москвич буд ми 24 буд, 2 лета як луфтака зада аруса меовардан. Як шину кастум кади, як шлёпача зан мегирифт. Ҳамин шин дабало мондагӣ буд. Қадбаланд дароз мекард, қадпаста кӯтах мекард. 4 та 5 та стрелка буд. Бо майла аруса меовардан, домод самовор ба чой монсодай. Гир мекардан мошини ҳамсояҳо домода даъват намекарданд, домод ачти мардум манам хекарда. Кани очаш ки овард, яке медид ки айдарони мошини я либос сафед мефурмад, ҳамон чиз домод мегӯ ак худо дар таги сафед ягон сиёҳӣ набошад. Аруса медровардан хона, домод фаромӯш шудагӣ. Домод гӯшнагиам мурдааст. Домод гӯшна мегуфт пеш чӣ мегуфт ошпаз мегуфт охи ман гӯшна авқот тер, очаш мегуфт бачем ай мон ҳамсоя хӯрам бад ту мехӯрӣ. Абе охи модар ман гӯшна ягон авқоти ем мон ҳамсоя хӯрам бад ту мехӯрӣ охи. То бегад домод ба авқот намедидан баъди мишав ако оча чӣ мегуфт бачем биё кади бисмиллоҳ та таги чодар дуро. И домод чия ман намедунам кадоми ош курда ҳавай таги чодар дуро.